бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳадро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсиҳа медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед, шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. худи он бародар дар метрои Котельники қарор дорад ва шахсоне ки аз ин метро дуртаранд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва худи онҳо шуморо аз ҷои даркориятон гирифта мебаранд. ва инчунин аз номи канали мо, яъне Юрист TJ, ба онҳо муроҷиат кунед, ба шумо низ тахфифҳо карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Видеои нав оиди хабарҳои нав, яъне ки чӣ гапу чӣ корҳо рух додагия. мо аз ҷамъи барномаҳо кардем ки як видео хабар мерасонем, як видеои дигарда ба саволҳои подписчикҳо ҷавоб медиҳем. Инак аз ҷамъи видеои мо хабарҳои гузаштаи ҳамин моҳу ҳамин ҳафтае ки ба ҳамаи шумо мерасонем. хабари якми моҳ дар 9 моҳи аввали соли ҳамин равон мутобиқи ҳуқуқвайронкунии танзим, яъне ки шахсоне ки танзима риоя накардагианд барои тӯю маъракаҳо, дигар хирсанд ё зодрӯз, тӯй, ҳамин ҳар чизе ки танзима риоя намекунад, оиди ҳамо дар 9 моҳи равони ҳамин сол мутобиқи қонуни ҳуқуқи маъмурӣ 527 парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба ҳисоб гирифта шудагиаст ки 527 нафар 519 нафарша ҷарима кардагианд. Общи сумаи ҷарима кардагиами 519 нафар оиди ҷаримаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ 2 миллион 490 655 ҳазор сомона дар бар гирифтагиаст. ва инак оиди ҳамин хабар гуфтанием ки мақсад шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон, шумо бояд ҳар яки моҳу шумо танзими ҷумҳурии Тоҷикистонро риоя кунему. баъзан нафаро боз дар комментария менависанд ки оиди танзим гап зан, оиди қалинги духтар гап зану дигар чизо. дар қонун оиди қалинг омадаги нест ки мисол ту ба фалон духтар ҳамин қадар маблағ қалинг пули бар биспор баъд бура ба занӣ мегирӣ. дар қонун омадагие ки мақсад танзими ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як шаҳрванд бояд риоя кунад, яъне ки ҳамун қадар метавонӣ камрасхо тӯйта зодрӯзта ё дигар маъраката бигзарон. инак хабари навбатии мо оиди ноболиғон ва ҷавононе ки дар бари худ предметҳои ба сифати силоҳ мегирану мегарданд, яъне ки рейди шабонарӯзӣ рафтааст дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 октябре ки мақсад шахсоне ки дар барои худшон корча мегардонанд ё дигар чизо мегардонанд, ҳамин касоро рейд кардастанд ва агар дар дасти ҳамин шахсиятҳое ки рейд мекунанд кадомаш аз шумо биғалтен 5 шабона рӯз то 7 шабона рӯза ҳабси маъмурӣ карда мешавад. ҳабси маъмурӣ мақсад ҳабсе ҳастае ки як шабона рӯз то 30 шабона рӯза дар бар мегирад ва мутобиқи қонун ба ҳабси маъмурӣ шахсият, яъне шаҳрванд доғи судӣ намегирад. инак хабари навбатии мо оиди нархи наво, яъне ки бисёр аз подписчикҳо менависанд дар бораи нархи навои ор чӣ ба қимат шидаи, нархи навои гӯшт чӣ ба қимат шидаи, арзон мешава ё ки намешава. инак ози оиди ҳамун нархи навои гӯшт гап мезанем. ба супориши раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ баҳри таъмини бозорҳои истеъмолӣ ба гӯшти босифат аз ҷумҳурии Беларусия ба Тоҷикистон 300 тонна гӯшт ворид карда мешавад, яъне ки агар Беларусия ба ҷумҳурии Тоҷикистон 300 тонна гӯшт ворид ки гардид, албатта дар бозорҳои мо нархи навои гӯшт хело ва хело паст мешавад, яъне ки бесифат нестанд, босифатану азбаске ки 300 тонна гӯшт ворид мешавад, ҳамин сабаб нархи навои гӯшт мисол арзон мешавад, барое ки чиз ҳам қадар бисёр шид нархи навош бояд арзонтар бишавад. инак ҳамин буд хабарҳои имрӯзаи мо. дар канали ма Юрист TJ подписатсия кунед. шахсое ки савол додагием дар комментария видеотона ба навор гирифтагием, ҳамаи саволотона ҷавоб додагием. як-ду рӯз пас бо видеои навбатира мемонем, ба саволои худтон ҷавоб мегирем ва ҳамун компанияре ки мо реклама мекунем, яъне Москва ба границаи Қазоқистон мегзарона шуморо, ба ҳамун шахс муроҷиат бикунен, зангиш бизанен, рақамош дар онҷо ҳастад, нархи навоша худтон як бор бипурсен. агар ай номи канали Юрист TJ гап занем, мо ба шумо аксия мекунам. паноҳи худо бошен ҳама касо.